ҷаҳонгул ализода сӯзанӣ қуроғӣ медӯзад. Ин сӯзаниро аз латапораҳое ки аз матоъҳои пора намудааш боқӣ монданд духтааст. пораҳоро дар шакли чоркунҷа ана ҳамин хел дар матоъ часпонда медӯзад. ҷаҳонгул бо ҳамин тарз чунин курпаву курпача ва полишҳои қуроғӣ духта пешкаши харидорон менамояд. дар деҳаи восеободи калон ҷамоати деҳоти ба номи абдиавазов ноҳияи восе ки ҷаҳонгул сокини он ҷо мебошад ҳунарҳои мардумӣ рушд ёфтааст. хоҳишмандони аз худ намудани ин ва дигар ҳунарҳои мардумӣ дар ин деҳа зиёд ҳастанд. ба синни сол нигоҳ накарда занону духтарон ҳунарҳои мардумиро меомӯзанд. бо ҳамин роҳ ҷамоати деҳоти ба номи абдиавазов занон ва духтарони бешуғлро ба шуғли хонагӣ ҷалб менамоянд. ин калтачаву ҷома куртаҳои чакан рӯймолу рӯймолчаҳои шамиладор остинчаву рафида намудҳои гуногуни ороишот гарданбанд маҳсули корҳои ин занон дар хона мебошанд. талабот ба маҳсулотҳои дастӣ тайёрнамудаи ҳунармандони маҳаллӣ дар бозорҳои ноҳияи восе рӯз аз рӯз меафзояд. бо эълон шудани соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ хушбахтона анъанаҳои аз байн рафтаи мардумӣ аз ҷониби ҳунармандон ана ҳамин гуна аз нав эҳё мегарданд. пеш мо арӯс мешидем анами коклора арӯс саҳари қатӣ дар сар бофтагӣ мебурмад берин саҳари бар вақт мехестем ҳавлӣ меруфтем кор мекардем и ҷилинг ҷилинг овоз дорад баъд хисри хиштомад мефаҳмид ки арӯс берин буромада короша кадесай. бо мақсади ҷалб намудани наврасони ҷавонон ба омӯзиши ҳунарҳои мардумӣ дар ҷамоати деҳоти ба номи абдиавазови ноҳияи восе ҷаҳонгул ализода ва ин занони ҳунарманд омода ҳастанд ки ба ҳамаи хоҳишмандон ҳунарҳои мардумиро ёд диҳанд. роҳбари давлат зимни ироаи паёми имсола дар баробари дигар масъалаҳо вобаста ба амалишавии даҳҳо адад барномаҳои давлатӣ бо ҷалби сармояи дохиливу хориҷӣ дар самти тандурустии кишвар ёдрас гардида таъкид бар он доштанд ки ба хотири ҳифзи сиҳати омма ва фароҳам овардани шароити арзандаи корӣ барои табибон таъмиру азнавсозии иншооти гуногуни соҳа дар кишвар идома дорад. лоиҳаи беҳтаркунии хизматрасонии тиббӣ бо маблағгузории ҳукумати ҷумҳурӣ ва бонки умумии ҷаҳонӣ аз зумраи он барномаҳое мебошад ки тӯли 4 сол инҷониб дар 5 ноҳияҳои таҷрибавии вилояти хатлон амалӣ гашта биноҳои 12 адад марказҳои саломатии кӯмаки аввалияи тиббиву санитариро бо тарҳи нави меъморӣ аз нав бунёд намуда истодааст. тибқи нақша имрӯзҳо корҳои азнавсозӣ дар 12 марказҳои саломатии деҳотӣ бо суръат идома дошта аллакай 90% корҳо ба анҷом расонида шудааст. барои рафти корҳои сохтумонӣ мутахассисони ватанӣ ҷалб гардида барои бо сифати баланд анҷом додани корҳои сохтумонӣ ва ободии ватан талош менамоянд. анҷом додани чунин корҳои ободониву созандагӣ як тараф дар беҳ гардидани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мусоидат намояд аз ҷониби дигар барои нафарони зиёди бешуғл ҷойи нави кориро фароҳам меоварад. барои дар сатҳи баланд анҷом додани корҳои сохтумонӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳиссагузории бонки умумии ҷаҳонӣ ҳама шароитҳои лозима фароҳам оварда шуда дар 5 ноҳияи таҷрибавии вилояти хатлон дар маҷмӯъ 19 адад биноҳои хушсохти замонавӣ барои духтурону ҳамшираҳои шафқати марказҳои саломатии деҳотӣ аз нав сохта мешавад ки тибқи нақша 8 адади иншооти навсохта дар арафаи ҷашнҳои наврӯзи аҷам ва ваҳдати миллӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. соли гузашта 9 шаҳру ноҳия дар вилояти Суғ нақшаи андози иҷтимоиро таъмин карда натавонистанд. дар ин бора Бахтиёр Эҳсонзода сардори риёсати агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи вилояти Суғ зимни нишасти хабарияш иттилоъ дод. ӯ гуфт шаҳру ноҳияҳои Ашт, Конибодом, Деваштич, Ҷабор Расулов, Сипитамен, Шаҳристон, Истаравшан, Исфара, کوهستان مسجح و ظفرآباد نقشه اندازه اجتماعی را تامین کرده نتوانستند. از این رو معمای پرداخت سریوقتی نفقه در این 9 شهر و ناحیه‌ها به میان آمد. فعلا در ولایت سوق 214398 نفر نفقه گیران عمر به سر میبرند که نشان داد نظر به سال 2016 5194 نفر زیاد است. شماره عمومی نفقه گیران معیوب در سال گذشته به 46354 نفر رسید که نظر به سال 2016 1133 نفر کم گردیده است. طلبات مبلغ پرداختی نفقه و دیگر کمک پولی‌ها دومی سال گذشته در ولایت سوق 680 میلیون سومانی را تشکیل نمود که نظر به سال 2016 78 میلیون سومانی زیاد می باشد. اندازه میانه نفقه در ولایت سال گذشته 2017 به 259 سومانی برابر گردیده است.
хоҷагии деҳқонии ватани шаҳри турсунзода дар баробари парвариши ниҳолони ангур, боз ва парвариши дарахтони ороишӣ аз қабили дуб, каштан, сӯзанбарг, даҳҳо навъи гулҳои ороишӣ ва 12 намуди дарахтони пайвандии себ самгузорӣ кардааст. сарвари хоҷагии деҳқонии ватан профессори фахрии донишгоҳи аграрии тоҷикистон ҳоҷи неъмат усмонов барои сабзкории ватани маҳбуби хеш пайваста заҳмат мекашад ва гулу бутаҳои ороиширо аз давлатҳои дурдасти хориҷи кишвар оварда парвариш менамояд ва бо нархи арзон пешкаши мардум менамояд, то ки онҳо ҳам барои ободии ватани хеш ҳиссагузор бошанд. дарахти аз ҷиҳати экологӣ тоза фоидаовар чӯбиш вақтиш расид чӯб мешавад ба сохтмон. ин дарахти булуд бисёр дарахти сахт чӯбиш дар сохтмон истифода мебелсозӣ ба истифода мебаранд. воқеан ҳам ҳоҷи неъмат усмонов имрӯз барои фурӯш 5000 бех ниҳолони дубро омода кардааст. дарахти дуб бисёрсола буда барои тоза нигоҳ доштани фазои экологӣ мусоидат менамояд. дар хоҷагии деҳқонии ватан 20 навъи дарахтони гуногун ва зебои дилкаш парвариш меёбад ки мислаш дар дигар давлатҳо кам ёфтааст. тарзи нигоҳубин парвариши чунин гулубутаҳо маҳорати баландикасбӣ ва меҳрубониро талаб менамояд. дастони пурфайз ва меҳрбори ҳоҷи неъмат усмонов боиси он мегардад ки мавзеъҳои нообод ба гулгашту хиёбонҳо табдил меёбанд ва таъиноти ҳақиқии ин марди бузургу хоксор обод кардани як порчаи хоки муқаддаси ватан мебошад.